ва одамое ки Турсия ё ки Армения мерен барои тесташ электронӣ намешаванд, пеши стойка регистратсияда навистагия ки бумажнии вид, мақсад ки варақ бояд боша. ҳам ай ин тараф месбури рафтанда, ҳам ай Турсия рафтан ё ки омадан. Мешавад ки дар инҷа ҳам биспорем, ҳам туда ҳам абрад наша, барои ки айвосан англисӣ мепурсан. Боше. Бисёриҳо мегӯянд ки ҷои духтарсипорӣ дора, ҳар як терминалаш 2-3 ҷои духтарсипорӣ дора, беташвиш. ин намуд биро омадем писара, тумоз насиб бошад да самолёт сворум шим на аэропорти Истанбул. Живак. Ҳар дем омадем, насиб бошад бо обратно меем чӣ мешавад. Кӯ ягон чӣ газа? Блогер? Illa bulay samolyot dura полет. То авла будан шо ма ҳеҷ ҷона мед. Ина таможни Турсиярам бо ай тараф биромадем, ака зал аждан мерем. Ина ҷура. Инҷа ҳеҷ гап хабар нест иншоалло. Ама садай соқ саломат бирем то Москвара. Ина залаш. Янда калмай. Ассалому алейкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳама нафарое ки видеора тамошо дорен. Дар аэропорт Внуково дамадед ва Жуковский видео мекардем ва бисёриётон мегуфтен ки аэропорти Шереметово дам рав видео кун. Рости омадем, чандта терминал дора, мисол аэропорт дамадед ва Внуково Жуковский як терминал ва иштаиш наздикай. Аэропорти Шереметово боша, аввал терминали деш рафтем, ай деш то СБ-ша бигем 16 километр я 18 минута раҳ буд мошинқатӣ. Барои ҳамун мисол тоҷикои худмонам ай аэропорто рейси ай Шереметово рейси бохтар ҳастай Душанбе ё ки Кулоб Хуҷандеву фақат бохтар парвоз мекунад Тоҷикистон. ё ки бисёриҳо Турсия мегиранд туда обратно ай ҳамин аэропорт Шереметово. Мақсад ки пешай биромадантон авиакассатон ва бисёриҳо билет шонда навистагия терминали С терминали Д-шо як бор дига пурсен ки што у аэропорту иш омаданда успет кине ва ай регистратсия апаздад накине ва ай аэропорт дами Бохтар ва Узбекистон бисёртар парвоз мекуна. Нашуд проверкаш бигем ҳамун ранги Жуковский, чӣ хеле ки аэропорт Жуковский проверкаш камтара юқа проверкам надора, иҷам спокойнай на регистратсия гузаштестиян одамо. Кадоме ки билет дора хам меояд, таблора нигоҳ мекуна. Иншалло рейсча меова мегзара мерава. Лекин аэропорти тишина хеле ягон каса документ намепурсанд. Мисол ҳамин проверка документа бигем дамадед ва Внуково дайдем. Ай чиш хабар дор кунем, мисол айҷа бисёртар ҳамин компаниҳои Аэрофлот ай Душанбе меоя, мисол чанд бар даро омада буданд ай Душанбе Ташкент, ай Ташкент Шереметово, лекин прямой рейс Душанбе нестай. Ва навигариёш ай чиш хабар дор кунем, мисол ҳамаша дар комментария нависе ва кадом билетгир боша номеро дар комментария ҳастай, занг мезанем мепурсе, иншалло ҳаракат мекунем ки шумо да бирасонем. Ва видеои одамоиро мемонам ки Турсия рӯй карда будем туда обратно рафтан омадан. Боше ҳаматон да ҳурмат барои дастгирӣ барои ҳамаш боше.